Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар ноҳияҳои поёндаи ҳатман барои реклама кӯмак мерасонанд дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ доранд, мағозаи фурӯшӣ доранд дӯстон, дар номеро муроҷиат бикунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои моро бинависед. айни ҳол дӯстон мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, повороти аэропорт, кӯчаи айни 58-4 тарафи роҳи Садбар, тараф боша тарафи аэропорт, тарафи спецавтоматика, рӯпарӯи коллеҷи омӯзгорӣ, хонаи фурӯшӣ дар ҳамин бино қарор дорад. Роҳи тарафи ваҳдат мешавад дӯстон. хона дар 5 ошона қарор дорад. Бино 16 ошона, 3 дар хона ба ремонташ фурӯхта мешавад дӯстон. 72 квадрат. ҳозир рафта ҳоли ба навор мегирем дӯстон. маълумоти пураша соҳибнор медиҳад. хоб дӯстони азиз, ана ба 5 ошона баромадем. дар сари роҳ мебинем ки як ҷои гардероб ва 2 лифт. айни ҳол як лифташ кор карда истодааст дӯстон, дигарашам тайёр аст. хоб мебинем ки падез рангбораш рафта истодааст дӯстон. полни кафе, хонаи фурӯшӣ тарафи дасти рост аст дӯстон. ана ҳамин хонаи фурӯшӣ аст дӯстон. қафода бо 2 квартираи дигар аст. медароем поли маълумоти хонаро нишон медиҳем, гап мезанем дӯстон. чизе ки нафаҳмидем соҳибмулк боз маълумоти пурраро медиҳад. бисмиллоҳи роҳмони раҳим. ростак як калидор мешавад дӯстон. аз ин барам як калидор мешавад. калидоре ки ҳарфи п мешавад. ин тараф ва он тараф. ремонташ нав кардагиам дӯстон. айни ҳол зиндагӣ намекунам. потолокро мебинем, полни фигура, даро ҳамаш қоидавист ва лента пента задагиам, гирон кардаги нестем. освещение болоша ки камера хушрӯтова дӯстон. хоб аз сари роҳ аз ана ҳаминҷо сар мекунем дӯстон. якум хона. полни қолин, курпача, шкаф, парда марда ҳамаш кардаги аст дӯстон. инҷо зал аст. як зале ки ба ҷои спални дӯстон, як тиреза ва ҷои комнатаи детский аст. инҷо як шкаф аст. ҳамаи хонаҳо топли пол дорад беғаз аз ана ҳамин детский. калидор ҳама ҷо топли пол дорад дӯстон. якум хона спални буд дӯстон ва ин комната комнатаи детский. як тиреза ба тарафи спални аст. сеюмги хона дӯстон, меҳмонхона, зали калон. освещениеро гум мекунем дӯстон. якто кондитсионер, тирезо ҳамаш аз тарафи пушти бино аст дӯстон. телевизор, як фигураи базеб дӯстон. хоб дар ин ҷо мебинем дӯстон ҷои душевой алоҳида, кабина кардагиам, термос, термолюкс, стиралка, курпа, курпача, қолин, ҳама чизаш тайёр аст дӯстон. дар омада фақат зиндагӣ мекунем. ягон камбудӣ надорад. ҷо бошад ҳоҷатхона алоҳида.
дари ростаки кухни мешавад дӯстон. Як кухни калон. Турбои отопление ҳамаш қоидави аст дӯстон. Хоб мебинем пилтарам ҳаст, холодильник дӯстон. Ҳамаш қоидави аст. Кухни гарнитур. дар боша дари ҷои кондитсионер аст дӯстон. метавонем ягон анҷомхона кунем. Кухнирам топли пол дорад, калидоро ҳамаш. хоб дидем дӯстон хонаҳоро. як бор дигар такрор мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, повороти аэропорт, кӯчаи Айни 58, бинои 16 ошёна. хона дар 5-ум ошёна қарор дорад. 3 дархона, 72 квадрат дӯстон. шартнома аст дӯстон. документҳои хонаро ба рӯзҳои наздик тайёр мекунанд, техпаспорташ ва иҷозат ба зиндагонӣ ҳаст уже. ҳамадур омада зиндагӣ кардаистанд баъзеш. ва хона нав ремонт кардагиам дӯстон. муомила дорад. нархе ки гап мезанем $95,000 боз муомила дорад дӯстон. $95,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерҳо барои тамос 963 80 10. дар ана ҳамин номер ватсап ҳаст дӯстон. метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. соимур ҷавоб медиҳад дӯстон дар ватсап. хоб нафароре ки бори аввалан дар канали мо, ҳатман обуна шавед, лайк монед. ана ҳам хеле квартираҳои базеб дошта бошем дӯстон. дар фурӯш бошад. дар номерҳои ана ҳамин поён муроҷиат намоед. ҳатман омада ба навор мегирем дӯстон. обуна мешавем, лайк мемонем то навори оянда.